маҳаллаи чиптафурӯшии маъруф ба Зелёнӣ дар шаҳри Душанбе. Сокинон асосан муҳоҷирони меҳнатӣ дар ҷустуҷӯи баргаи арзони парвоз ба Русия аз як чиптафурӯшӣ ба чиптафурӯшии дигар сар мезананд. ба қавли бархе аз онҳо, нархи чунин билет дар ин дуконҳо соат ба соат боло меравад. Ман ҳамин сар омадем 4450 ба Москва. Манам як соат надам, мана 4700 кадесиян. Хай надонам, аки дига маҷбурем ки давида равем бо азову машаққат кашида через пересадко Екатеринбург қати Екатеринбург Қурғонтепа Екатеринбург ҳам хеле роҳош буда ба Шереметьево. Хай як бало када ҳамуҷо маҷбурем ки 100 сум 50 сум эконом када дар хонамон монем равем. Чӣ кунем дига? дар чиптафурӯшиҳо мегӯянд ба онҳо сабаби қимат шудани чиптаи парвоз ба Русия дар чанд рӯзи охирро шарҳ надодаанд. ба қавли онҳо, нархи чиптаҳоро ҳам ширкатҳои русӣ ва ҳам тоҷикистонӣ боло бурдаанд. ҳафта пеш 3000 3500 буд, ази 5000 то 6000 сомонаш диге. дар оҷонсии авиатсияи граждании Тоҷикистон сабаби болоравӣ ба якбораи нархи чипта ба самти шаҳрҳои Русияро шарҳ надоданд. аммо намояндагони ширкати Ютер мегӯянд, ин болоравӣ ба гароншавии қимати маводи сӯхт бастагӣ надорад. фақат талабот ба дарёфти чиптаи ҳавопаймоҳо ба самти шаҳрҳои Русия ба маротиб афзудааст. از تعطیلی دوردراز برای مقامات دولتی Россия. همونجا 10 روز خطا بود که 12 روز. بود رفت آدم‌ها نرفته شد که من مگر نه پاتین گرام میتونم نه دیگه گرام میتونم. مواجهه ما کار کنه ایراد تاخیرات پاتین نگشتگی. کار کردگی نه 10 روز. یا رفته با چیکار میکنیم؟ افتاد آدم‌ها خودش داشته شدگی. من بعد دارم اون را سر کنم بلیط گرفتن. اگه زکات مارین که خراب زام کن نه خراب کم کن. таҳлилгарон ҳам бар инанд, ки ҳоло сабаби болоравии қимати чипта ба самти шаҳрҳои Русия афзоиши талабот аст. нархи билет метавонад бо ду сабаб боло равад. аввал ин ки талабот зиёд мешавад, ё ин ки хатсайр ва парвозҳо монополия карда мешаванд. чун ҳоло байни Тоҷикистон Русия ширкатҳои зиёде ҳавопаймоӣ парвоз мекунанд, монополия кардан тақрибан ғайриимкон аст. пас метавон хулоса кард ки сабаб бештар шудани талабот аст. баъди бештар аз як соли қатъи парвози мунтазам миёни Тоҷикистону Русия, моҳи апрели соли гузашта он дигарбора аз сар гирифта шуд. дар аввал шумори парвозҳо кам ва талабгорони сафар зиёд буд. аз ин рӯ навбати дароз ва ҷанҷол барои харидани билет ба вуҷуд омад. ҳоло ҳавопаймоҳои ширкатҳои Ютер, Уральские авиалинии, Сибир Ямали Русия ва Сомон Эри Тоҷикистон иҷозаи парвоз байни ду кишварро доранд.